салому алейкум. 8 ноябри соли 2024 қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб. Дар боғи ман гузашта истода рости гап аҳамият надодагӣ будам. Себи пинкледи бастааст. Ниҳолро аз мирбоз гирифтагӣ ҳастам, ниҳолҳои мирбоз мебошад ва себи пинкледи бастагӣ. Ин себ имсол ман оле ба шакл медарорам, обрезкая намекунам, ба шумо нишон медиҳам. Баъдтар баъзи вақт нест. Ва себи пинкледиро мо мечинем. Ана ин себи пинкледи ки имрӯз то имрӯз ҳамҷа истодааст ва ин тотаги барфа меистад. Мо мебиёрем пинкледи рози глоб, яъне аз ин сурхтару аз ин калонтараш. Аз ин калонаш, аз ин сурхашо ки тотаги зимистон, тотаги барфа дар болои меистад, баъди чиндан бо то моҳи мая меистад. Дар яхдон то моҳи июна меистад. Ҳам дӯрони азиз, аз мо дархост кунед, мо ба шумо себи пинкледи рози глоб мебиёрем ё ки пинкледи ҳам мебиёрем. Боз ман газида бинам акунем боғи худам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. айни ҳол 70% ширинӣ мекунад, 30% туршӣ. Лекин дуюм сеюм газро гирифтед, туршиш ҳис намекунед, ширинӣ ҳис мекунед, лекин дилхоҳ себро ки гирифта мондед 10-15 рӯз, туршиш аз байн меравад, ширинӣ мемонад. Инро ҳама медонад. Чунки қандаш бисёртар мешавад. ҳамин ангури тоифаи кандамона чӣ хел ширин мешавад, инам ҳам хел ширин мешавад. ина бинед чӣ хел дарунаш зарди бисёр обдор. Зарди бисёр обдор. Ҳамдӯрони азиз, дархост кунед ман аз ин себо ба шумо биёрам то дар хонаҳоятон шумо тирамо таги зимистонда себ хӯретон дар хонаҳоятон. Боғҳо кунедтон. Дар понои худо бошед. Ин себи бозоргир. Худо нигаҳбони шумо бошад.